ассалому алайкум тамошобинони азиз, умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои вишифкадора нишон диҳам. Инчунин баъзеош ваян попуриян. Бисёр ҳам паплинои фасон, новинка. Ина агар дар кор бошад, нависед. Аз 170 сомон сар мешава ва дариҷа аз ҳама қиматаш 220 сомонай. Ин агар дар кор бошад, нависед, то охири видеоро тамошо кунед ва интихоб кунед. Ине ки аввали видеода инамино ҳамаш 170 сомонаян. Ино нархи донашай дӯстони азиз, касе ки оптум мегира, оптумаш бо арзонтарак мешава. Аз ин намуд материало порсол бисёр харида буданд духтарако. Меган хушрувай ҳам сифаташ, ҳам мисол вишифкоши чӣ намешава. Хулоса бисёр нусхои нав омада ин сол, ами ваёшон узорошон, тарзи вишифкошон. ин сол бо чандта новинкаи дига. Анамие ки мебинед ҳамаш 170 сомонаян. ҳозир бо дигароша нишон метам, вош бошад 220 сомонаян. мебинед ки хушрӯ фасон. Ане қисми поёнда қиматтаракошай аллакай заминда мондагиёш 220 сомонаяй. дӯстони азиз, рақамҳои ватсапи мо дар рӯи экран ҳастай. Агар доставка хоҳед, марҳамат нависед. Доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон дорем ва ҳам дар Русия. иҷаи паплино ҳам баъзеош попуранд, баъзеош вишифка. нархои ами 170 сомона ҳам попуриша минархай, ҳам вишифкадораш. баъд ҳозир ваёша нишон метиҳам. ана ин тарафта 220 сомонаян. ино медонед бисёрш материалаш ламиражияй. материали ламиражи ин паплинай, паплини ламираж меган. камакак блеск дора. хулоса ина бинед. ана ин тараф ҳамаш 220 сомонӣ. кадомеш ки дар корай. хулоса беҳтарин паплино. ёдовар мешавам ки нархи 3 метрша дар назар дорум. нархи як либосша. ира бинед ки хушрӯ фасон. беҳад нусхои беҳтарин барои шумо. доставка дорем. чӣ тавре ки гуфтам аллакай метавонед ки дархост кунед. тамошобинони азиз, дар ҷа ман нархҳоро фаҳмондастам. илтимос аз аминҷа гӯш кунед. кадомша чанд гуфтагӣ ҳастам. ҳангоме ки харидорӣ кардан хоҳед, вақте дар ватсап менависед, дониста бошед кадомеша интихоб кардед, аллакай медонед хто нархоша. бисёр вақт сурача мепартоянд. ман рости видео бисёр мекунам. ҳар яки вай дар хотирам намемона. аз ин рӯ аз шумо як илтиҷо ки ҳангоми харидорӣ кардантон, ҳангоме ки мисол интихоб кардед, нархшам аминҷа дар хотиртон доред, ҳангоме ки ба ман сурача мепартоед. хулоса бинед. инами тараф ҳамаш 220 сомона. нархи дона. ана иҷада баъд ҳастай. намехед нусхои адраси ва атласи. ино ҳар хелай нархошон 170 сомона доранд, 180 сомона доранд. анами нусхое ки мебинед. атлас ва адраси беҳад нағзан. аз ино бисёр харидагӣ ҳастанд подписчикҳо, мисол мо клиентое ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд аллакай тӯли чанд сол розӣ ҳастанд, барое ки качествашон нағзай. ина чӣ хеле гуфтам 170 180 як либосаш меиста. нархи як либосаш дар назар дошта шудагиай. метавонед ки дар рақамҳое ки рӯи экранда ҳаст ватсапда нависед. доставка ҳам дар Россия ҳаст, ҳам дар дохили Тоҷикистон. Россия тавассути почта равон мекунем. бораи 3 ҳафта то 1 моҳа мерава. нархи доставка 10 килобор 490